ассалому алайкум дӯстон бардарон тамошобинони канали аҳли ютуб хуш омадем ба канали мои канали Қодиров Сайбирон. Бисёр бардаро хоҳиш кард ки симентал парто ина бардаро суханшон наифтем я сар гусоладор симентал гусолакш бақача айнавор набурен подписаться лайк абжақен дастгири шумо пешраи мост як симентали соз парто мо мегирем ина бардаро гусолакш бақача ай бақои симентал рафтагай тоза симентал ай бардари хели дорогай хели нест ина калаш гусолча бақача чанд рӯза шиди бақаш бардаро як моҳа шида мегам бақача як моҳай ина гов бардаро ина ёчаш подписаться лайк абжақин бардаро аввал дараҷа то ки дига бардаро бибина бардаро ина тамошо кунем хишро ҳама тарафа дандон пандон ҳамашамо нишон медем ҷӯшидан ҳамаша нишон медем бардаро бениҳоят бӯи хубай ина синаш ина бардаро ози дандоншаш нишон медем шумо бардаро бибинед и чандумзоя дуюмзой бардаро бо дандонш нишон медем бисёр бардаро хоҳиш кардаги ки симентал парто я симентали моро 48 000 одам тамошо кардаги 24 000 савдо шид рафт даё тамошо ваҳдат шумо дидаги ин дастафкара гусолаки ваям хуб буд инаи бо бародаро бениҳоят ба қачаки хуб ҳамира бор дандонш нишон те симентали тоза бардаро ина бардаро дандоноша десин ката ката дуюм гусолашай басеташ бардаро дандонша диден ҳам бардаро инами хидиш ҳами бақарад да ҳам бақай ферма хидиш монага бардаро ҳам бақои симентали тоза бақачара ҳам монага ин говам бардаро симентал дандонша ҳози ҷӯшиданша нишон медем ина бардаро ҳози меҷӯшем шуно шумо бибинед бардаро ина макидеста гусолакш бақачашаби ана бардаро нигоҳ ки чӣ хебая азои баванш бардаро ҳишке намеқапаша ами хидиш як одам хидиш тоқа меҷӯшаида амра дар коне сименталокшон спокойно мешавам бардаро ина бардаро ҷӯшидеса идичачи аввалеш осон ҷӯша кайда бардаро идичачи дигариш бардаро ира бардаро гусола макилаги аст иса нишон дигариёш басай ки уҷа минут рафт дор исло ина бардаро шириш тоза бардаро як гудак меҷӯша бардаро буҷӯши чӣ намега ахе ина бардаро хеле адати шатназанӣ вапше надоре як гудаки хона меҷӯша и симентало спокойно гован ҳам дарозай ҳам гусолакшам қачаки хубай номро телефони ман 911 21 72 21 адрес Хуросон хитон медонем бисёри айма гов гирифтаген бахе басай бардаро нархира мо 24 000 сомон гуфтесем бо муомила дорад 24 000 сомон арзон меша бо дастафка дорад дастафкош медонем ки бародаро балечикош тарафои Нелобод бисёрай закасои мо усудаста ҳамун ҳисоб мо ира 24 000 гуфтесем ки то ки закасои наздика боша бо муомилаи хуб дорад тарафои на Химон Қирған вилоят Хатлон бо арзон меша бо дастафка дора ҳамун ҳисоб Ленинобод мебарем тарафои ис мебарем 24 000 сомон бо муомила дора арзон меша то наваронда худо нигаҳбонатон касб кори ҳаматон барор мехом бисёр гоҳи хуб шавиген худо нигаҳбонатон